Ҳамада салом. Ин канали Чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Рости гап, як бародар бисёр хоҳиш кард, ки дар Инстаграм чӣ хел профил кушоем, регистратсия кунем. Ҳамора ман видео карда партом. Барои кушодани профили худмон мо медароем Play Market. Дар ҷойи поиск менависем Instagram. шумо устанавид мекунед. ман ҳозир ап навид кардем, барое ки дар телефони ман худи Instagram буда. баъде ки установка кардем, открит мекунед. бародаро, барои регистратсия кардан ай ҳама поён нигоҳ кунед. Ишё нет аккаунта, зарегистрируйтесь. ҳамида пахш мекунед. баъд агар Facebook дошта бошед, метавонед через Facebook дуроен. надошта бошед, ин дуюмангиша вибрат мекунед. Регистратсия с электронным адресом или номером телефона интихоб мекунед. агар номери телефонкати кушоданӣ бошед, номери телефона вибрат мекунед. дале интихоб мекунем. бояд ҳамин номери мода код подтверждение биёяд. баъде ки код омад, кода мезанем. интихоб мекунем дале. баъд иҷода ному фамилиятонро менависем. баъде ки ному фамилия задем, парол интихоб мекунем. интихоб мекунем дале. як бори дигар пропустит мекунем. баъд иҷода контактое ки дар шумо ҳастае, ҳамо мебироянд, дар кор нестае ё дале мекунем. пропустит. агар хоҳем фото мемонед, нахоҳем пропустит мекунем. баъд тамом уже профили мо кушода шуд. метавонед чизи дар корӣ бошад мемонед. агар ному фамилиятон налиш карданӣ бошед, иҷода редактировать профил ҳастае. ҳаминҷа метавонед чизотона, даниётона алиш кунед. бародаро, агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хайр, дар паноҳи худо бошед.